Ассалому алейкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Ёвон Тиҷи. Дӯстони азиз, ҳамшаҳриҳои азиз, ҳамо бирта лайки бепула мегзорем. Ма барои шумо як бизнеса, як роҳе ки барои худатон осонай ҳамора пешкаш мекунам. Дӯстон, вақте расидае ки ҳаматон бидонед ва вақте расидае ки ҳаматон бас бидагист, ҳамо капат ламата бас бидагист. Дӯстони азиз, кала қати кор кунен, дар оянда соҳиби пул, мол ва соҳиби иззат амон мешен. Дӯстон, касоне ки мебиёен Россия кор мекунен, аввалан як маблағи муайяне барои шумо дар кор, ҳамчун касса то 200,000 рубла, яъне ки бизнес аз 200,000 рублаи сар мешавад. марамат бизнесҳои худтона ташкил мекунен ва барои шумо клиент ёфтан ва шуморо тез мардум бишносанд, шумо да шабака дар корай. дӯстони азиз, яъне каналҳои YouTube. ма каналҳои YouTube идеяра ҳама чиро барои шумо пешниҳод мекунам. шумо каналҳоро харидорӣ мекунен. ногуфта намонад касе ки канал харай, номерое ки дар экран шумо дида истодаен WhatsApp дора, муроҷиат кунен ва шумо ҳамо бизнестона дар YouTube пешкаш мекунен, адрестона менависонен, номеротона менависонен ва мардум боша ба шумо занг мезананд. ва агар борҳое дошта бошен ки мисол даставка боша, боз ҳам равона мекунен. дӯстони азиз, ҳамаш кори осонаи интернетиай. дӯстони азиз, мардум ҳама кардаистай, ҳамин тоҷику узбеко аз ҳамин кор мисол уқа часпоиш надоранд, чунки совоти кофӣ ва ақли солимшон камтаракай. ҳамин 100,000 рубл кор мекунанд, сраза қочмаган номар гуфта ба хона меранд, пула дур мекунанд, баъд меоянд ба Россия, боз капат ламат карда мегарданд. бас бидагист капат ламата охӣ мехоҳем ки инамтари ҷоҳода ништияк зиндаӣ кунем. пас бизнеси кӯчаки худтона боша сар мекунед. касе ки канал харай барои бизнеса пеш бурдан, марамат номеро дар рӯи экран муроҷиат кунен. чӣ суоле ки дорен ва касоне ки блогерӣ кардаистен, каналотон ягон проблема дорад, чӣ мушкилаи хулоса дорен, салавҳа ҳамон ҷои проблемара чарақа скриншот ку да WhatsApp-и ма равона ку кори ман осон мешава ва ман мегӯм ки ту чӣ бояд кунӣ ки ҳамин угрозаи канали ту дур шава. дӯстон, ҳамаи шуморо дар WhatsApp интизорем. каналҳои фурӯшӣ сар мешаванд аз 1000 подписчик боло то 100,000 подписчик. каналҳое ҳаст ки активниай, ҳамин хел фиррас воре шамол воре просмотр мегира. худоёро нигаҳбонтон то видеои оянда боша. бо мо бимонед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.